Салом алейкум бародаро, салом алейкум ба мардуми тоҷик, ба мардуми ғариб. Паличкои утка, ина бародаро, инами утка фурӯшия, уткаи 110, состояниш рабочая. Мақсад ки дар ҳолати хуб қарор дорад. Тамошо кунем бародаро. Инами пешта лишни фар задагия бо якчанд чизи лишни задагия. Пешак да сетка задагием. Беҳад качаи хубай. Боз бародаро завади чӣ мекунем? Тарзи коркунишам бинем. Ина бародаро уткара завадид кардем, коркес аст. Ина ҳа бародаро коркес аст уткамо. Ина ҳа бародаро утка ҳам коркес аст, фарошам гирун кардагем, на фарои лишни задагем. Ина ҳа дидесем бародаро. Шавида свободна ҳайка метонем, рафта метонем ҷое ки маҳфултонем. Бародаро утка қарор дорад дар ноҳияи Қимсангир, коммунизм. Номерои WhatsApp ва номерои дастимона гуфта мегзарем. 93 715 69 99. дар ин номеро ҳам номерои WhatsApp мона, ҳам номерои дастимон. Марҳамат харидоро занг занед, муомила мекунем. Нархи утка бародаро 5,5 бо арзон мешавад. Доставка маслиҳат қатъия. Марҳамат занг занед, харидорӣ намоед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигаҳдортон бошад.